шашмақом достони муҳташами савту калом аст ки дар навоҳои он беҳтарин ва олитарин орзу пиндорҳои неки аҷдодони мо таҷассум гардидааст. Дар арафаи фестивал симпозиуми байналмилалии шашмақом ва рӯзи шашмақом ки ҳамасола дар Тоҷикистон санаи 12 май таҷлил мешавад, дар консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов силсилаи навбатии шоми мақомхонӣ оғоз ёфт. ин навбат омӯзгорону донишҷӯёни консерватория шоми мақомхониро ба мақоми сегоҳ бахшиданд. барномаи консертӣ дар консерваторияи миллӣ аз ду қисмати асосӣ силсилаи бахши созӣ мушкилот ва силсилаи бахши овозӣ наср иборат буд. дар он муҳассилин якҷо бо устодони худ ки дар санъати мақомхонӣ тавоно ҳастанду аз нозукиҳои ин жанри мусиқии суннатӣ ба хубӣ огаҳанд, оҳангҳои дилнишинро навохтанду ғазалҳои пурмазмунро замзама карданд. консерватория аз соли 2014 то инҷониб дар доираи баргузории рӯзи ҷашни шашмақом як силсила консертҳо омода мекунад бо номи шомҳои мақом. имрӯз дар доираи фестивал симпозиуми байналмилалӣ консерваторияи миллии тоҷикистон тасмим гирифтааст ки куллан яъне як силсилаи мақоми сегоҳро омода намояд ва пешкаши тамошобинон кунанд. ба андешаи санъатшиносон мусиқии рӯҳафзои шашмақом барои рушди ҳиссӣ ва тандурустӣ, шинохти падидаҳои асили фарҳанги миллӣ ва таҷассуми симои тоҷикистони соҳиби истиқлол нақши бориз дорад. ин санъати волои мусиқӣ ки солҳои охир дар Тоҷикистон дар ҳоли рушду инкишоф қарор дорад, соли 2000 аз ҷониби ЮНЕСКО дар феҳристи кӯҳантарин сабкҳои мусиқӣ ва ҳамчунин сармояҳои ғайримоддӣ башарият сабт шудааст. силсилаи навбатии шоми мақомхонӣ мақоми сегоҳ дар консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов фардо низ идома хоҳад кард.